бисмиллаҳирраҳмонирраҳим гуфта боз навора сар мекунем дӯсто. Навора мо аз ноҳияи Спитамен, молҳои Охунҷон. Ғуноҷино будааст дӯсто. Мошоаллоҳ. Ғуноҷинои фасод. Салом алейкум акаҷон. Алейкум салом. Мошоаллоҳ. Дӯсто, навора мо 3 сар ғуноҷин будааст. Ҳамаш зоти чорни пиёз дорам, зоти ширӣ. Инаш ба фикрам гибрид шудагӣ, ҳамахе? Гибрид ака бо. Яъни ман ҳаминаш сар мекунем. Маълумот доданай. Кушо як бор. Ғуноҷина чанд вақта шудагӣ? 7 моҳа, 6 моҳа ғуноҷи. 6-7 моҳа ғуноҷин. Моли деҳқонтан омад, ҳами қишлоқ мо. Мошоаллоҳ, чақчоша бин. Стумчоша. Струйка хлебка ака, струй. Беҳтарин. Қафош паҳми хушуру. Ғуноҷинча дӯсто. Гибрид, яъни сементал кади чорни пиёз. Эша панҷош бе. Саломати худу хӯрокаш назме? Яъни нақше мегӯем. Нарх арзон акаҷон. Чорчоошам сабзи хеле хушрӯ будааст. 12000 сом. 12000 сомон беҳтарин нарх дӯсто. Ким гирад барака ёд. Бо муомилаш аям хе? Мол лекин вахши зур. Мол зур, мол ба гап нест. 12000 сомон ин моли номери як ғуноҷини гибрид. Зот ака бо. Парола беҳтарин. Хуб, дуюмаш ба. Я ин ҷоали шуд ме. Кушо мейниш кушо. Мейниш кушо. Дуюмаш ба. Талаб буланда. Мана бинашам бу қаталаб шудагӣ. Мана ше сад. Ко намондими? Қаду қоматаш расо шудагӣ ку ғуноҷина. Мана дӯсто. Як солу дума, як солу сема ғуноҷин. Дӯсто, исан сараша нишон бия. Мана сароша бин то. Сарошам хушуд. Кешошам зӯр дӯсто. Ғуноҷини як солу дума, як солу сема. Меша камтар арамо? Мана. Саломати худу хӯрокаш назме? Беҳтарин. Ин ғуноҷини номери ду дӯсто. Соди чорни пиёзтер. Кани Охунҷон нархаш? Нарх арзон акаҷон. 16000 сомон бо муомила дастсафки ҳаят. 15500 гӯем. 15500. Мана Тагош хушуд даст. Халта чош зӯр. 15500 гӯем. Охунҷон 15500 дӯсто. Ғуноҷини номери ду. Зур мол ака. Сифаташ зӯр. Сифаташ нақ дӯсто. Ғуноҷин. Як солу дума, як солу сема. Ин сарош хушуд дӯсто. Фақат оянда моли ширдор мешад дӯсто. Мана 15500 ин ғуноҷини номери ду. Хуб, мегузарем сеюмаш ба. Сеюмаш вахши зур мол ака бо. Моли калом даст неки. Сои гуфти соибаш рассиски молди боласи дада ака бо. Яъни ончош арасия ондагӣ а? 1,5 сола ҳол дандон лекин бача ман дидам. Дандонаш Ҳами бача. 40 рӯз пеш буқqa монда будааст. Ваям инам моли деҳқон ака. 40 рӯз пеш. Даростар хаб, даростар. Мана дӯсто, 40 рӯз пеш буқqa мондагӣ. Фикри ман ин хуни Голштин ҳайми мегӯям ин. Ака рассиски молди боласт. Боҳош дароз, қаду қоматаш зӯр. Сарошам хушуд дӯсто. Мешад бар. 40 рӯз пеш буқqa мондагӣ будааст дӯсто, ғуноҷин ба. Соти чорни пиёзтир Голштин фикри ман ба гибрид шудагӣ. Кани нархш мегӯем. Арзон акаҷон. Ин дару буқqa мон. Масъул. Ин буқqa мон. Ким гирадагар неки? Вай мон. Ака тайларам. Табиша бинем я. Зӯр. Кани вай номаълумду буққаga. Буққа рафтагӣ нарафтагиш номаълум, лекин 40 рӯз пеш буққа мондагӣ будааст. Кани нархша гап зан? Ака бискитка беничиво 20000 сомон ака бо дастсафки қилам. 20000 сомон? Ҳай 19500 гӯем, 19500. Я пулуш акаҷон. 20000 сомон? Дастсафка? Дастсафки ҳамин територи хуҷанба ҳаят. Дастсафкашам ҳай дӯсто. Гап мезарем. Ки ба маъқул шавад дӯсто, моли номери 3 ғуноҷин 1,5 сола. 1,5 сола 20000 сомон гуфтад бо муомилаш ҳай дӯсто. Хуб мана 3 сар ғуноҷин буд навора мо дӯсто аз Охунҷон. Кадомаш маъқул шавад марҳамат. Занг занитон, харидорӣ кунтон. Дастсафка ҳама ҷо худаш ташкил мекунад. Марҳамат.